Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва меҳмонҳое, ки нав ба канали мо обуна шуда истодаанд. Ҳамаи шуморо хушомадед мекунам ба канали худ ва аз шумо хелеҳо миннатдор ҳастам, ки лайку комментҳои худро дареғ надошта наворҳои моро тамошо мекунед. Ман ҳам кӯшиш мекунам, ки баҳри шумо наворҳое сабт кунам, ки ба шумо як эҳсоси хуб, як фоидае бирасонад. Ва дар ин ҷо мо, хеле ки медонед, таътили тобистона аст. Чанд моҳ боз фикр мекардем, ки кӯдаконро ба куҷо барем. Онҳо хостанд, ки ба Хуҷанд раванд ва ба он ҷо рафтем. Каме аз бозорҳои он ҷо, аз нарху навои истироҳаташ навор кардам ва хостам ба шумо низ пешкаш кунам. Дӯстони азизи ман, то охири навор бо мо бошед, лайкҳои худро фаромӯш накунед. Хеле ки мегӯянд, сайрам сайру саргардониам сайр. Вақте ки ба сафар баромадед, аллакай ҳаваям сайру гашт ҳисоб мехӯрад. Ва мо дар роҳ, дар куҷое ки манзараҳои зебо дидем, дар он ҷо истода як нафаси тоза, нафаси озод кашидем. Баъде ки аз гармиҳои шаҳр ба он тарафи туннели Истиқлол меравӣ, хелеҳо манзараи зебо дорад, ҳавои салқини тоза дорад. Дар ин ҷо ҳам каме навор кардам баҳри шумо. Бинед, чӣ қадар дарёчаи зебо аст. Шаршара аз болои кӯҳ, аз таги яхҳо об мефарояд ва дар ин ҷо ҳам хеле мисли кулча ҷамъ шудааст. Ана, тамошобинони азиз, боз як манзараи зебои дигарро навор кардам, ки инҷо ошхонаи Додоҷон бобо аст. Субҳ аст, соат ба фикрам 8 саҳар буд ва дар инҷо субҳона кардем ва боз ба роҳ баромадем. Каме манзараҳои инҷоро ҳам сабт кардам баҳри шумо. Тамошо кунед, дӯстони азизи ман. Дар ҳамин як тарафи ошхона боз ҳамин хел ҳар гуна қурудҳои гуногун, ки бо алафҳои кӯҳӣ омехта карда шудааст, мефурӯшанд. Асалҳои тоза бо ҳар гуна мағзҳо омехта карда шуда, чӣ хеле ки мегӯянд, чордору аст, тайёр кардагӣ мефурӯшанд. Бинед, тамошобинон, ва ҳамин тавр ҷойҳои зебо аст инҷо ҳам. Саҳаркати аллакай тандур кабоби инҷо тайёр аст, ҳам хел шӯрбо дорад. Каме субҳона кардем ва боз ба сафар баромадем. Дар роҳ меравӣ, ҳамин хел аз ду тарафи роҳ заминҳои калони васеъ аст, ки дар онҳо деҳқонҳо киштукор карда истодаанд ё ки киштукор карда шудааст. Одам аз диданаш хеле хурсанд мешавад, ки Тоҷикистони мо рӯз то рӯз обод шуда истодааст. Ана тамошобинони азиз, чӣ хеле ки мебинед, мо расидем ба баҳри Қайроқум. Аз Душанбе то Хуҷанд омадан албатта роҳи тӯлонӣ аст, монда мешавӣ дар роҳ, вале бо дидани шодиву хурсандии кӯдакон одам тамоман мондагиашро ҳис намекунад. Албатта ҳамаи орзуву ҳаваси зиндагии мо барои фарзандонамон аст. Аз Худованд талабгорам, ки ба ҳар як бефарзанд фарзанд ато намояд. Иншааллоҳ, ки дӯстони ман ноумед набошед, аз Худованд дуогӯ бошед, талабгор бошед. Иншааллоҳ, ки Худованд дуоҳои шуморо мустаҷоб мекунад. Мана тамошобинони азиз, манам хел манзараҳои зебо дорад инҷо, мусиқӣ мондагӣ аст, одамон сайру гашт мекунанд. Буда дар байнаш бассейн дорад, метавонед дар бассейн обозӣ кунед, боз ба лаби баҳр баромада обозӣ кунед. На ин тавр зебо аст инҷоҳоям. Дар инҷо кадҳояш аст, кадҳояш нархҳояш бошад аз 100 то 150 сомонӣ барои як оила аст. Ҳамин як кадро мегирӣ ва то бегоҳ мешинед. Дар инҷо бошад ҳар гуна киштиву лодкаҳо аст, ки аз як нафар агар нишинанд аз 10, 15 то 25 сомонӣ аст. Мана ин тавр дӯстон тамошо кунед. Мана хеле ҷои нишаст доштааст. Мана тамошобинони азизи ман, ин наворҳо баҳри шумо аст. Ман мехоҳам, ки ба шумо инҷоро ҳам тарафи мусбиашро нишон диҳам, ҳам тарафи манфиашро, барои он ки вақте ки ман дар ютуб худам бисёр ҷустуҷӯ кардам, танҳо рекламаро бо аксҳои зебояш дидам ва ягон маълумоти аниқе инҷо набуд. Ман фикр кардам, ки инҷо пур аз кум аст ва дар инҷо сандгоҳҳояш бисёр буданд. Барои кӯдакон обозӣ кардан каме хавфнок буд ва мо аз инҷо рафтем ба тарафи Баҳористон. Ин дохили қабулгоҳаш аст. Аз ҳамин ҷо шуморо регистратсия карда, калити ҳуҷраро медиҳанд ва метавонед дар омада истироҳати худро давом диҳед. Ҳозир боз нархномаи ҳуҷраҳояшро ман нишон медиҳам ба шумо. Мана ин нархномаи ҳуҷраҳояш аст, аз 260 сомон то 5000 сомон аст. Метавонед паузаро пахш карда нархномаашро хонда тамошо кунед. Мана инҷо бинои асосиаш аст. Дар дохили инҷо ҳамин хеле великҳо аст, роликҳо ҳастанд, ки соаташ 6 сомон аст. Великҳо бошад 30 сомонӣ аст соаташ. Агар ним соат гиред, великҳои майда 15 сом аст. Ана ин роликҳо бошад 30 сомонӣ ним соаташ. Инҷо ҷойҳои хеле зебо дорад ва ҳамин хел домоду арӯсҳо омада ҳамин ҷо худро акс мегиранд. Ана ин зебогиро бинед, дар назди чойхона чӣ хел ҳайкалҳои мувофиқу зебо сохтанд ва ин манзара гулкорӣ кардаанд. Инҷо ба фикрам номрои хонаҳо ҳуҷраҳои иҷора мегиранд ку. Номри хона даст якташ кушода дидем. Бинои табобатӣ бо оби маъданӣ ин тарафаш будааст. Ана тамошобинони азиз, бинед, дар ин ҷо боз чӣ қадар зебо сохта шудааст боғчаи кӯдакон. Дар дохилаш ҳам ҳамаи шароите, ки барои бозии кӯдак лозим аст, сохта шудагӣ аст. Ҳозир медароем боз дохили ин ҷо ва ҳамон дохили хонаро низ навор мекунам. Тамошо кунед, дӯстон. Чӣ хеле ки пештар гуфта будам, ман мехоҳам, ки инҷоро ҳам тарафи мусбиашро нишон диҳам, ҳам тарафи манфиашро гӯям ба шумо. Бинед, чӣ қадар толори барҳаво зебо ва шароиташ хеле хуб барои кӯдакон сохта шудааст. Вале афсӯс, ки 2-се рӯзе ки мо дар он ҷо будем, дарҳояш маҳкам буданд. Агар ақаллан ҳамин ҷоро ҳам пулакӣ ҳам кунанд, барои якчанд соат нигоҳубини кӯдак мураббӣ монанд, ки ба кӯдакон нигоҳ кунанд, инам як беҳбудӣ аст. Барое ки вақте ки падару модарон бо ҳамроҳи кӯдакони майда мераванд, хуб он ҷойҳоро тамошо карда истироҳат ва дам гирифтан наметавонанд. Аз ҳамин сабаб агар ҳамин ҷоро ҳам кушоянд, ақаллан боз мегӯям, пулакӣ ҳам кунанд, ки албатта бисёри падару модарон кӯдакҳои майдаашонро ба ин ҷо барои якчанд соат мемонанд. Ин тарафаш толори маҷлис барои маҷлисҳо гузарондан. Саҳнашам хушрӯ, ҳавогӯ, соя, зебо. Намакдармонӣ, галакамера, ҷои намак мондан, шифои намакӣ. Барои чойхона будааст ҷои намакмонияш. Таги дарахтон ҷои нишаст. Мештагия чӣ хел оро додиям. Бо чӯб чӣ қадар зебо сохтанд. Аҷоиб зебост. Чӣ хел дизайнерҳои нағз, идеяҳои нағз кати сохтан инро. Бисёр зебанда аст дар хел ҷойҳо ин хел чизро сохтан. Ин ҳамааш дохили худи Баҳористон аст. Ҳамин қадар саҳни калон дорад, намедонӣ аз куҷояш тамошоро сар кунӣ. Ин саҳни пешаш аст. Тарафаш табобатгоҳ навистагӣ, ҷои табобат аст. Инҷо спа бассейн, спа доштааст бассейнаш. Чӣ қадар ҷои калон. Ин тарафаш мағоза будааст. Бинед, дар дохили як Баҳористон чӣ қадар саҳни калон аст, чӣ қадар чизҳо мефурӯшанд. Бисёр мағоза аст. Дар он тарафашам мағоза буд, дар ин ҷоам мағоза аст. Дандонпизишкам будааст инҷо. Инҷо дарсинвал, ҷои дарсинвал будааст. Ин таъсири баланд шиддат ба рагҳои хунга. Инҷоро бинед, бо санг чӣ хел хушрӯ зебо оро доданд. Девонҳоро шаршара сохтагианд бо санг. Дар инҷо танур ҳаст, бо ҷои нишаст ҳаст, бо чӯб оро додагӣ. Ҷои футбол ҳам доштааст. Бинед, тамошо бинед, чӣ қадар саҳни калони зебои хушрӯй аст. Дар инҷо хеле машқкунак мондагӣ. Чӣ қадар саҳни калон доштааст барои футболбозӣ. Ман ба бисёртар аҷибан ҳамин скаменкаҳо шудагӣ. Аҷоиб сохтем. Ин тараф ҷои дачое ки мисол оилаи калон бошанд, агар ҳамин хел хонаҳоро мегиранд. Сер ҳуҷрага аст, ин бисёр ҳуҷрага аст. Ҳаминҷо оилавӣ меистанд. Аз якчанд тоашро нишон медиҳам. Як хел аст, чанд то аст инҷо ба. Ина дӯстон, тамошо кунед. Салқинак, тозаҳак, пешаш гулкорӣ кардагӣ, тротуараш мана хел бо санг зебо аст ҳамааш. Мана ин хел хонаҳои барои оилаҳои калон. Дар нархномаашон дар ҳамун аввалҳои видео ҳаст нархҳои ҳамин, ба фикрам аз 1500 сар мешавад то 1800, 2000 то ҳамқай будагист ба фикрам. На ҳамин хоначаҳо. Намедонам, ба фикрам ино бассейни алоҳидаам надоранд ба фикрам. Дар ҳозир аз пешаш мебинем ки бассейн ҳаст дар назди ҳавли ё не. Чӣ қадар дарахти зебо аст. Гул кардаастанд. Дар инҷо ҳеҷ кас нест ҳозир. Саҳни назди ҳавлигиашон. Бассейн надоштааст. Ана ин чӯбин домаш ба ман бисёр маъқул шуд. Бинед чӣ қадар калон зебо сохтагӣ. Ҳозир боз аз наздик нишон медиҳам. Мана аз наздик бинед чӣ қадар зебо аст инҷо. Анахе ҷои нишаст дар боло аст. Баъд он тарафаш ҷои футбол аст бо стадион. Ин тарафаш тарафи ошхонааш аст. Субҳона метиҳанд, нисфи рӯзӣ, хӯроки шом дар ҳаминҷо. Дар бегонӣ одамон бисёр, ҳама аз лаби баҳр ба берун мебуранд. Инҷо ба бисёр мағозачаам доштааст. Боз шумо метавонед болои маблағ диҳед ва дар ошхонаи ҳамин меҳмонхона хӯроки субҳонаву нисфи рӯзиву шоматонро бихӯред. Мана ҳамин хел аст. Ҳамаи чизҳои бомазза дорад. Таб тоза аст хӯрокҳояшон. Аз сабабе ки мусиқии зиёд мемонанд, мусиқиҳошон ҳамаш машҳур аст, авторский права дорад. Ман хомӯш кардам ва бо озвучка гап мезанам, дӯстони ман. Инҷо меҳмонхонааш аст, тарафи даромадаш. Мана тамошо кунед, дӯстон, дар инҷо менеҷерон мешинанд. Ва одамоне ки ҳуҷраҳоро тоза мекунанду нигоҳбин мекунанд. Дохилаш ҳам хеле тозаву озода аст. Як чиз дигарро қайд карданиам, ки агар ки шумо инҷо барои шодиву хурсандиву бозӣ биёед, бо кӯдакон хелеҳо ҷои қулай аст, вале агар шумо барои асабро ором кардан ҷои ором хоҳед, барои истироҳати асабҳоятон, ба фикрам, осоишгоҳи Шоҳанбарӣ беҳтар аст. Мана, чӣ хеле ки мебинед, ҳуҷраҳояш ҳама хел мисли ҳамаи ҳуҷраҳои меҳмонхонаҳо шкаф дорад, кондитсионер дорад, телевизор ва яхдон дорад. Мана, намуди берунияш аз ин тараф ҳамин хел аст. Ин барои ҳуҷра барои кӯдакон аст. Мана, ин тарафаш барои кӯдакон аст. Ваннаашам ҳамин хел оддиякак аст, мисли ҳамаи, хеле гуфтам, меҳмонхонаҳо. Бовар кунед, дӯстон, Баҳористон хелеҳо саҳнаҳои калон дорад, хелеҳо ҷои хуб аст барои бозии кӯдакон. Саҳархестам, боз мебинам, ки дар ин ҷо саҳнаи футбол дошта, саҳнаи баскетбол дорад, саҳнаи волейбол дорад ва инҳоро ҳам каме навор кардам. Дар ин ҷо боғи паррандаҳо ҷойгир шудааст. Ҳар гуна паррандаҳо ҳастанд ин ҷо. Мана, дӯстони ман, тамошо кунед. Бигнаҳо. Инаш капка. Хонаи Афғон ресторанаш будааст инҷо. Инҷо чойхонааш аст, чойхонаи дилкушо. Тамошобинони азиз, гарчанд кӯшиш кардам, ки ин наворро дохили Баҳористонро кӯтоҳакак ба шумо нишон диҳам, вале навор хеле дуру дароз шуд ва қисми дуюми наворро аз Баҳористон, лаби баҳрашро, боз дигар ҷойҳои Хуҷандро метавонед дар қисми дуюми видео тамошо.